дар вақтҳои пеш мардуми мо ҳам аён чизҳоеро ки медиданд мегуфтанд ин ҷин аст ё ин ки аҷина. ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азнам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. ва дӯстон ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро дӯстон як охрана дар шабе дар ҷои кораш ба навор гирифтааст. дар аввал дар камераи ӯ ягон чизи ғайриоддӣ наметобад, аммо дӯстон бинед ки баъд аз якчанд лаҳза аз пушти девор гӯё ин ки касе ба ӯ як нигоҳ мекунаду баъдан нопадид мешавад. ва ин чизи ғайриоддӣ дар ҳақиқат чи аст, инро то ҳол ҳеҷ кас намедонад. баъзе аз одамҳо дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд ки ин дар ҳақиқат ҷин аст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? ин видеоро бошад дӯстон, дар Полша як ҷавон дар як здани кӯҳна ба навор гирифтааст. ин ҷавон худаш мегӯяд ки дар бораи ин ҷой гапу чапи зиёд буд ва барои ҳамин ҳам ман камераи худро гирифта бо таҷҳизотое ки барои доштани ҷину аҷина истифода мебаранд, яъне ин ки МП, ба ин ҷо меояд. ва бинед дӯстон ки дар ин якчанд лаҳза камераи ӯ ба маргаткунӣ медарояд ва таҷҳизоташ бошад ба кор. Nie wpływaj na mój sprzęt! Gdzie jesteś? Ujawnij się! Podaj swoje imię! Na górę! To ja wyszedłem z inicjatywą rozmowy. Proszę, przyjdźcie! Dziwne. Boję się pod tym stawać. By coś mogę mi czymś rzucić z góry. Wow! Jest na maksa! Oh my god! To jest coś niesamowitego. Ale mnie przeszyło. Coś jest obok mnie. Nic by takiego odczytu nie dawało. Jeżeli jesteś tutaj, zamknij te drzwi, proszę. ва баъдан ин ҷавон мехоҳад ки ба ҳар як той аз ин комнатаҳо даромада бубинад. ва бинед дӯстон ки дар танаи девор чизе аст ба мисли зан. ва ин чизи ғайриоддӣ дар ин ҷо давоми якчанд сония меистаду баъдан нопадид мешавад. Nie czuję tego kontaktu. худ ин ҷавон вақте ки ин роликро тамошо мекунад мегӯяд ки дар ҳақиқат дар ин ҷо ҷинҳо зиндагӣ мекунанд. лек одамоне пайдо мешаванд мегӯянд ки на, дар ин ҷо ҷин вуҷуд надорад, балки ин ролик постановка аст. ба маълумотҳои ин видео агар гирем дӯстон, гӯё ин ки ин видео дар соли 1997 ба навор гирифта шуда бошад. дар ин ролик дӯстон шумо мебинед ки чӣ гуна аз бадани духтар ҷинро берун мекунанд. хубаш бо диққат тамошо кунед.
چیزی که ما در این نوارها دیده ایستادیم در حقیقت آدم را در تعجب می‌آورد. و چه خیلی که در اینجا گفته شده است که این رولик سال 1997 به نوار گرفته شده است. در آن سال و زمان علم و تکنیک تا به این درجه پیش نرفته بود که این گونه منتاژ خوب کنند و برای همین هم من فکر میکنم که این رولик در حقیقت حقیقی است. و با همین ویدیو رولики امروزی ما به انجام رسید دوستان. باقی در پناه الله.